Ассалому алайкум бародарои ма, чӣ хел ҳастен, соз ҳастен, хуб ҳастен? Имрӯз қарор дорум дар мошинбозори Душанбе ва мошинам бисёр даромадагӣ аст. Беҳтарин мошино аст дар навори имрӯза. Ҳама рӯза мошинои гуфтагӣ шуморо видео карда, ҳама рӯза видеоҳо аз канали Автолайв метавонем ки тамошо кунем. Навори имрӯза тамошо мекунем, лайкҳоро бигзорен ва ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастам. Саломат бошед. Мерседес Сечка бародаро, ҳолати беҳтаринаш, солаш 2000 май. Так, свет ҳақиқатон дидестен, тонировка кардагӣ, уҷа тонировкаш як соли пираҳай. Не ки беҳад тозаи хушрӯ Сечка. Чорта баллонш навай. Салонша тамошо кунем я. Так, чехолон нав. Салон тоза, автоматай коробкаш. Дари пеш камтар овоз дорам. Так, 282 000 пробег, SP, автомат, кондиционерам кор мекунад, белюк. Классика, объемуш 2, бензини холия. Чанд сум гуфти якам акса? 85. Номро телефона буга камоне? 981 09 09 60. Канал дорум съёмка кунум. Ундай саната 2013 сол. Объёмуш 2. Мошинаи вагон як даст гаштагиай. Касои да маъқул мешавад, тамошо кунем, бо бештар маълумот мегирем. Чорта баллони нав. Уҷа тонировкаш чанд хайра? Як сол, ҳама уҷатош як сол. Як солон. Хуб, салон сияҳ, дарои электро, обогрев, лифт, мультирул. Так, 188 000 пробег дора, старт-стопай, монитор, aux, музик и так далее. CD ҳам мебарад, кондиционер, автомат. Потолокш панорама. Ҳа? Ова, ова. Гап нест. Хубира чанд сум гуфтесин ака? Панорам. Аки мо я садам мегем муомила дораи савдо мешава. Бо савдои хуб дора, не? Савдо бо вообще конкретно савдош мене. Варианту алиши ҳаст ё ки? Ҳаст. Ҳаст. Вариант алиши ҳаст. Ҳам нору ҳамон мешава ака? О. 900 чандай ӯ? 93 373 93 373 45 да. Да. Даро ҳама чиам? Кондиционерро скамейкаи ақиб пеш. Ина панорам тор пол ниҳоӣ меша. Чандтар аз худ дора? 8.5 худаш нишон метия. Мониторш? О, а ита мумкин хай ганяч кини 13 мехӯра, 10 мехӯра. Ки худаш ҳам 8.5 завод мета. Кам нишон мета, ӯ камтар. Либош кам нишон. Хай 13 ина 10 10 та 12 мумкин бизанам. Ана Toyota Corolla, Corolla 2007 сол. Объем як гашт хатияй, гази бензин, евро 4 газшон. Гази евро 4 дорад. Уҷа тонировкаш 7 моҳ. Чӣ хеле ака масъала ҳам кузов, мотор, ходовоиш. Чандта мехӯрад аз худ, чандта дорад? 10 литр, 100 та дам. Хуб, салонша як тамошо кунед. Салон сияҳ. Так, электропакет. Мултирул, коробкаш автомат. Кондиционер кор мекунад ка? Кондиционерам кор мекунад. Монитор, чехоло нав, салон тоза. Нархша чанд сум гуфти ака? 75 ҳазор бо савдо меши. Вариантҳои алиши дорад ки? Вариантҳои алиши. Ё фақат сум. Сум. Номеро телефон абу ака монем. 93 932 23 43. Занг мезанед, якабу барои шуморо бештар маълумот метаҳанд. Хай бо ин ахтонидин ҳолати Каролара. Он нафарое дай Каролада дар кора маромат чақчақ кунед, хай бо бештар маълумот мегирем. Задаги пусидаги ума надорад, балоно ҳолатош миёна. Мазда бародаро, Мазда Н, солуш 2009. Так. Хоҳишмандои ҳамин мошин барои шумо ҳастанд ҳамин. Дар бозор ба фурӯш гузоштагианд. Ҳуҷҷатҳош тамом шудагиай, и тағоӣ мегӯяд ки харидор пайдо шавад, бо пули ҳуҷҷатҳошам мегзарем. Марамат ба қисмати салон. Хориҷа хобда як бародармон. Ай пешам мегӯм, ай пеш як тамошо кунем. Электропакет, обогрев, лифт, мултирул, пробегаш 113 ҳазор ай. Коробкаш автомат, кондиционер, бор компютер, климат контрол. Так, истар стоп нест, а? Ком ами? Дутаига мебаранд, дута, панҷта, ҳафта қати чиёш. Хоб, люкам дора. Як чанд объём севинем, чанд хар аз худ дора тавои? 13 та сатада мехӯранд. Чанд сумай нархаш? Нархш 110. Бо муомила дора? Вариантҳои алиши? Алиши ҳам дора. Дора. Номро телефона бигӯ монем. 918 918 11 11 51 51 51. Так, объёми моторуш 3.5 ай, бензин. Асоида маъқул мешавад. Занг бизанед, чақчақ кунед, айноми канали Автолайф. Мо барои шуморо бештар маълумот метаҳам, бо муомилаи хубам дорад. Опел Астраҷи бародаро, кузуфои хачибекӣ. Свеча хайхтон дидестен, солуш 98, документош то моҳи декабра. Так, 4 та баллони нав, 1.6 моторуш газу бензин аст. Инжектор ай? Мотори инжектор мондагӣ будай бо ина. Инжектор бисёр хеле кашиш ба филм залай дай кузуфа. Соза. Хеле масъалаи кузуфш ягон ҷош вай нест. Ходовойш ҳамаш соза. 100%. Ходовой, подовой ҳамаш кадаги. Хуб, салон шак тамошо кунед. Проблема надорад, салон ша тамошо кунед. Так. Коробка механик, аначколоам нав, салон тоза, люкам дора. Дарошам хушрӯ маҳкам мешавад. Вале масъалаи кузову чиёш соза, яъне? Чанд сум гуфтесем ин абадака? 40 ҳазор бо савдо мешавад. Вариантҳо алши дорад фақат сум? Хуб, номро телефон абгӯ камонем. 999 999 01 01 02. Хуб, занг мезанем бародаро, бо яка хай барои шуморо бештар маълумот метаҳам. Хай набохтонидин Астраҷира. Моторушам? Ова. Ира хтон задем моторуша? Не, гирифта будем задагиай навай. Ягон дарвай нест. Opel Vectra бародаро солаш 95 объёми мотори 1.6 простой, газу бензин, ҳуҷҷатҳошам ҳаст. Так, ҳолати баллонош миёна, свеча хай хитон дидестен. Ана масъалаи кузов чӣ хеле рака? Хеле задагӣ, пусидагӣ хеле надорохане. Э, ру таван 5000 ҳуҷа ки я рӯз нест, 10000 ҳуҷа ки наму хе. Ҳеч ба ҳам нест баракат надорад. Ина. Е, май хали касабода нест. Ягон додани ман нест. Салом шак, тамошо кун, салом шак. 455 ҳазор пробег, механик, глюк дора, чӣ хола амна, салом тоза. Чанд сум гуфтеси акайра? Сита бо савдо мешавад. 30 000 бо савдо мешавад. Номери телефона буга камонем. 933 933 бо 933 933 833 833. Касоида ки Вектора дар кора, занг бизанед, чақчақ кунед, хай бу муомилаи хубам дора, арзонам мешавад бу.